Ҳаминҷо ҳозир ман будурам як ҳавзои моҳипарварии бобои соҳибназарай. Инҷа баъд моҳигиро, баъд сайёҳҳо мебиёянд, мешинанд, тамошо мекунанд. Инҷа манзарои зебои Данғара. Бародаро, як чизи дигар факту ҳуҷҷату рақаму далел хати мегӯм. Шумо блогеро, ман шуморо танқид карданӣ нестам. Шумо фақат хайпават мекунед, фақат ташкили ба ташкили хӯрдану гаштан. Барои бародаро, ҳеҷ вақт шумо маломат накунед бобоша, ҳеҷ вақт маломат накунед. Бародар, дӯст бошем, бародар бошем, шукронаи ин давлату миллат кунем. Оё шумо дар айни ҷавонитон ба Тоҷикистони азизи сарбаланд чӣ хизматҳо кардастед? Як мисра шере ки мегӯянд, ки ин мулки азиз ба кас намонад ҷовид. Лимонхӯриён бория. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Бародарони қандум, зиндаву сарбаланд бошем. Мо қатъи Шӯҳраҷон, хонаи Шӯҳраҷон мерафтем. Ман гуфтам, ки як тармазид ку. Ҳаминҷо ҳозир ман будурам як ҳавзои моҳипарварии бобои соҳибназарай. Мо қатъи ӯ ҳамкорӣ дорем, қатъи бобои соҳибназар. Ман инҷа ҳавз дора, ҳавз дора, ба парвариши моҳӣ машғулай. Мана уҷада беседкаҳои дамгирӣ дора. Фақат дар баҳорон, дар баҳорон дар ҳамин Данғара, яъне ки ҳамин трассада ки мезгарем, ҳамин шоҳроҳ хати ки мезгарем, чунон ҳам зебо мешавад иҷа. Дарахтҳо гул мекунанд, сабзуҳо мерояд, шарраҳо мисол ҳамин хел рехтан мегиранд. Як ҷои як тамоша, ҷои як зебогие ки баҳоронда мо мебиёем инҷа, тобистонда бениҳоят манзарои хуб мешавад. Инҷада баъд моҳигиро, баъд сайёҳҳо мебиёянд, мешинанд, тамошо мекунанд. Инҷада манзарои зебои Данғара, яъне ки Шӯҳрат гуфт, ки ма ба хонаи мо меҳмонӣ рафтаестем. Хоб, ҳамин раҳ гузаштам, ҳамин манзараро ки ман медонам, иҷо омадаги кору фаъолият дорам, бо ковролидам ҳаста ҳавзаи моҳипарварӣ. Хоб, дар бораи Данғара ман мисол соатҳо гап мезанам. Ана уҷада нигаҳ ки чиё шуда, гармхонаҳо шудагианд. Бо беғарз ва гармхонаҳо, ӯ боло ҳамун доманакӯҳода чунон ҳам боғҳо ҳастанд, боғҳои, боғҳои анор, тамоми намуди мисол растаниҳо уҷада вай шудагианд, боғҳо бунёд шудагианд, ки тобистон ку ниҳоят манзарои хубай, манзарои хуб. Агар буд ба кӯҳҳо, ба кӯҳҳо агар буроем, мо уҷа назар кунем, тамоми ҳайвонҳои ваҳшӣ дар уҷада мисол зери назоратану онҳо дар уҷа ана зиндагӣ доранд. Хоб, дар давраи союз шумо ку мегӯем, ки бобо по далави гур, далави гур, ту блогерӣ чӣ кор мекунӣ? Ман чунон ҳам блогерӣ мекунем, ки чунон ҳам гап мезанем, ки факту ҳуҷҷату рақаму далел хати, ки ҳозир меҳнати ман, меҳнате ки ман карда будам дар давраи ёшим, 25, 30, 35 солагим ку, ман ҳозир ба шумо навор мекунем, мепартом. Аҳсан ба ин шермарди ватан, ба акаи соҳибназар, ки як ҷои ҳамин ҷои бекора гирифта, мана хел хушманзара карда, ҷои тамошову ҷои ана истироҳатгоҳ сол ташкил кардаги. Аҳсан ба хели шермардои ватан. Шӯҳраҷон, ҳозир мерем, ӯ намираҳа як чизи хотираҳо дорам, ман ба шумо навор мекунем, пешкаш мекунам. Бародаро, як чизи дигар факту ҳуҷҷату рақаму далел хати мегӯм. Вақте ки шумо мегӯем, ки бобо изо намекашӣ, блогерӣ мекунӣ, шумо ин саволро ба ман метиҳен, ман чунон ҳам дардм мекунад, ки блогер бояд одами солхӯрда, одаме ки пастию баландиҳои зиндагиро дидагӣ, бояд ҳавай сухан кунад. Ман албатта барои ҷавоно ягон чӣ гуфтанӣ нестам, лекин факту ҳуҷҷату рақаму далелу муҳру печати бобигӣ қати мегӯ, ки ман ҳамин латокҳоро дидагиен. Латок элер 40 буд, латоки 40 буд, элер 60 буд, латоки 60 буд, элер 80 буд, элер 100 буд. Калонтаринш элер 100 буд. Се дона бор мекардем мо, элер сада мегирифтем, меовардем Данғарада. Се як рейс, як рейси пулман, се, як, ду, се, анами се латока як пулман аз Душанбе бор мекард, меовард. Фикр кине, ки Данғарада чӣ қадар ҳамин хел латокҳо хоб кардан барои обёрӣ кардани Данғара, барои обёрӣ кардани Данғара. Оли ма видеоҳое мекунем, ки ҳамун блогерое ки кӯдаке шумо ку мегӯем, бобоҳо, потон балави гур, шумо бирем фақат намозу рӯзаву торату ибодат. Албатта, мо торату ибодат, намозу. Хоб, бародаро, шумо блогеро, ман шуморо танқид карданӣ нестам. Шумо фақат хайпават мекунед, фақат ташкили ба ташкили хӯрдану гаштан. Дар сину соли шумо будан, ман шабу рӯз мисол кор мекардем барои ободии Тоҷикистон. Ман ҳамин латокора, ҳар як латока факту ҳуҷҷату рақам қатига мезанам. Ман инҷа дар давраи истиқлолият, ман ҳамин рай поиз шуд, чӣ пешравӣ шуд. чӣ хел гулгул шукуфон шид. Барои бародаро, ҳеҷ вақт шумо маломат накунем бобоша, ҳеҷ вақт маломат накунем. Чӣ сухане мегӯм, валлоҳи қасам, факту ҳуҷҷату рақаму далел қати гап мезанам. Барои ҳамин шумо пас назанем бобора. Ҳар сухане мегӯм, ҳар коре мекунам, ҳамун корама ай забони худам, ай як барои як гапи хайб карда намегӯм. Чизе ки ҳаст, ҳақиқатро гап мезанам. Ҳозир мо шӯро мега ки хонаи мо бирем, ман менавол норафтоли ҳамуҷада ман мерам, ҳамуҷада иншоалло ба ҳами худо бо ман видео мекунам. Барои ҳамин бародар, дӯст бошем, бародар бошем, шукронаи ин давлату миллат кунем, шукронаи ин сарзамин кунем, ки худои меҳрубон ба мо чунин давлату чунин миллату чунин сарварҳои ғамхор дода. Чӣ хел мо вақтҳо хуша дар ҳамин мисол наворҳо мекунем. Зинда боше, наворҳои бобора интизор шем. Бародаро, чӣ гуфтанӣ ҳастам, хулоса кардам бегӯм, ки он ҷавоное ки ҳозир мисол нисбати пирон, нисбати калонсоло маломат мекунед, оё шумо дар айни ҷавонитон ба Тоҷикистони азизи сарбаланд чӣ хизматҳо кардастед? Вақте ки мо ҷавон будем, мо фақат дар пайи ободӣ будем, дар пайи меҳнат будем, дар пайи иззату ҳурмати калоно будем. Барои ҳамин имрӯз мо вақтҳомо хуше, ки худои меҳрубон ба мо чунин пешравӣ, чунин тараққиёт дод. Барои ҳамин шумо кане ки ҳамин ягон камбудии боборо нисбати наворош зери комментария бинависед, ман иншоалло мехонам, ба шумо ҷавоб мегардонам. Зинда бошед. Салому алайкум, бародаро. Бовар ки қатъиян бобои қанд сафар кем, ҳамин шаҳри Норак, ҳамин бигем, ҳамин перевали ҳамин Ваҳдат мебирой то ҳамин Кулоба рафтем. Иҷаша мегама, да иҷа намешико кардам, иҷаша мегама, да иҷа бурмада мошином клечи, да иҷа мега, да и перевал мошиномон. Бовар ки Данға рафтем, да иҷа мега, битон кашидам и куло ох тамоми ҷо. Бовар ки, ба худо, як беҳад сафари хуб кардем, як ҳамихи роҳат кардам да. Қатъиян бобои хан сафар кардем. Бовар ки, ман намедонам, и да иқа умраш и чико кардай, чӣ хе кардай, иқа сафар, иқа кору бора и кай успеть кардай. Ман ҳайронам, ба худо ки ҳайронам. Хонамо гирифтам, бурдамош, ҳамунҷа битоноам хеле лато кардаган, давраи союз, соли 80-ай вай соли чандай. Мега, ҳама ҳамин латокора мо овардагием. Боло да ҳавзи моҳия, мега, ҳавзи моҳияро мо примоҳӣ кардагем. Боло да боға, мега, да боғ ман кор кардагем. Я роҳат кардем. И дамира истода, и мардама, и мошина мебинӣ, и салом алейки, роҳат кардем. Беҳад сафари хуб кунем, бовар кун. Инҷа омадем, шиштем, моҳӣ мегем, ки моҳӣ бихӯрем. Э, биё, бобои. Фақат ҳамин навор мекунем. Ҳоҷӣ, иҷаш ки ҷо камаша гуфтӣ? Иҷа ҷое ҳаста, ки хуб, мо давраи шофёрӣ, ҳамун давраи шофёрӣ модам, ҳамиҷа моҳиёро бирён мекардан. Албатта, развилкаи Норакай ку, развилкаи Норакда бисёр вай буд, чойхона буд, ошхона буд, манту буд, мо меомадем. Хайр, ки ман тура як чизи дигар нагуфтум, ки раҳи ҳамин чи да Булёнда мезгарем усуку, як ҷои ошхонае буд, ки фақат ҳами сағало, ҳам тари калун калун сағал буд. Ошхона беза гуфта будум ку, як замоне буд, ки сағало, шофёро ҳамҷо саҳар қати ҳаракат мекарданд, ки сағало фарбе фарбе сергӯш бихӯрем. Хай, акура ман ишора кардам, буфаҳме, ки ӯ чойхона, ӯ ошхона баъд клешид. Баъд гап зада будум ку, гап кардан ёре. Хай, болои навор намебиёрем. Хуб, хулоса, тамоми ҳамин ҷавонӣ ма дар ҳамин трасса гузаштагиай. Ман мерам ҳамин трассара ку, саркардаги ҳамин развилкаи Норак, кӯприки кӯҳнагиро медонӣ ту, кӯприки кӯҳнагӣ? Ман ба худои чиша намедонам. Ҳамин раи нава фақат туннела медурой, Данғара мебурой. Э, хай, ки шумо туннела медурой, ай Норак мебурой. Вай раҳ ку, вай кӯприк дар тай об монд. Як вақт ман оли ман назар кардам, мефаҳмам. Барои кӯприку ма як соат дигар барои кӯприк навор мекунам. Ин кӯприки нава, ин кӯприки нав шудаги. Бобои хама, чида ҳайронам, ту чӣ хе кай успеть кардӣ, и қадар ҷора да и қадар ҷо меҳнат кай, хидмат кай, кор карда? Ай чанд солагӣ ти кора сар карди? Ман кора ку аз 16 солагиам, синфи 8 будам, ман мошини мази, худо раҳмати, акама ҳай мекардам. Фақат я меҳру муҳаббати ҳамин шофёрӣ ки дошту, дигар ман нахондам. Ҳамин шофёр шуда омадам. Ҳар як ҷое ки мерам, давраи ҷавонӣ ман ба хиёлам мезанам. Бовар ки ҷавони мо бе ҳеҷ чи гузашта рафтеста. Инам шуд ягон кор карда нестем дар ҳамин Тоҷикистони азиз. Фақат ҳамин хурдао гаштестем. Барои ки? Барои чӣ? Барои ки мо ҳама вақт дог ман мусафедо ку калонсоло фақат барои фарзандо мекунам. Барои фарзандо мекунам. Фарзандомон пага мисол хор нашаванд, як беҳбудӣ шавад. Шуморо иншоалло ба худ барои фарзандотон бо меҳнат мекунед, кор мекунед. Дунё мехелам. Як мисра шеъре ки мегӯянд ки ин мулки азиз ба кас намонад ҷовид, рафтанду равему боз оянду раванд. Ана барои ҳамин ин ҳама навбата. Мега мега ки онон ки кӯҳан буданду инон ки наванд, ҳар як пайи дигар якояк бишаванд. Ин мулки ҷаҳон ба кас намонад ҷовид, рафтанду раванду боз оянду раванд. Ин умри азиз ба кас намонад ҷовид, умри азиза ку ба кас намемонад ҷовид, рафтанду равему боз оянду раванд. Барои ҳамин дунё кироӣ надорад, дунё кирои дана дилранҷонӣ надорад. Дунё ҳамин хеле ки Аллоҳи пок моро офарид, дар ин сарзамин сар дод ва моро назорат мекунад ва ба дили ҳар як таи мо Аллоҳи пок худаш назорат мекунад ки мо ки ҳастем. Барои ҳамин ҳеҷ вақт мо таъна ва маломат намекунем ва каса пас намезанем. Ва Аллоҳи қасам душман ма дӯст медорам, барои ки душманам гапи ҳаққа гап занада то ма ислоҳ шавам. Хеле суханҳо бисёр. Ҳоҷӣ, ҳамин моҳиҳои ҳамин ҷаҳон, ай ҳама дар Тоҷикистон моҳи бамаззатарин кадом моҳие? Моҳи бамаззатарин шумо мегӯед фореле ку, албатта форели дарёгӣ нағза, фореле ки искусственно, яъне ки парвариш мекунанд, ман маломат карданӣ нестам, ина ман худам моҳипарварам. Ӯ моҳие ки дар ҳавзҳо парвариш мешавад, ӯ моҳие ки дар ҳавзҳо парвариш мешавад, ӯ моҳи маззаи моҳи дарёгиро надорад, яъне ки табиатан ва фарбе мешаванд дар он об, табиатан фарбе мешаванд. Ин моҳие ки ҳастанд, яъне ки искусственно, яъне ки табиӣ нест, ҳавзҳо парвариш мекунем. Ва моҳи беҳтарин, моҳи беҳтарин я моҳи хира ба моҳи беҳтарин ман моҳи бисёр ширмоя, моҳи ширмоя ки ин бисёр бамаза ва балаззат, бамаза ва балаззат. Бо супук дар ҷой нарава. Моҳира албатта мо мусафедо помон дар лаби гур моҳира бисёр эҳтиёткорона мехӯрем ки яке сукш дар қиртиқ мо рост накунад, яъне ки ҷонмон бисёр ширина бимирем, баром эҳтиёткорона ҷидо мекунем, гӯш кун, ҷидо мекунем, пӯсташ мекунем, паракошо мегирем, калоша, ҳама ҷои чиёшо мегирем, баъд мехӯрем, барои ки ҷонмон бисёр ширин. Мана ки гӯш кун. Ҳоҷӣ мегӯянд ки одамои пеш ба қувватан шӯхӣ накун. Гӯш кун, аки моҳихӯрӣ боботон ина моҳия ку, ай моҳи лаҳзаи пас ягон номи нишон намемонад, ранги лимонхӯриён вория. Ку ино? Ае маълум худо гапа надорам ҳоҷӣ. Ҳоҷӣ гапа надорам. Моҳихӯра гӯш кун. Ин моҳира хӯрдӣ? Крокодил ҳам ки моҳия намехӯрад. Крокодил ки анаконда. Анаконда анаконда ки моҳира мехӯрад. Ман гӯш кун. Дон ширин як сук дар қиртиқ шуш мекунад. Ма ба худо қанта бизан. Ҳозир қанта биям. Алҳамдулиллоҳ, худоё шукр, ино мош. Мана диди аҳли моҳӣ ному нишонамо. Зинда ва сарбуланд бошем, наворҳое кунем ки камтарак шӯхирам боша. Ман ҳамин худам табиатан шӯхтабиатам ва ҳар як гапе мегӯм факту ҳуҷҷату рақаму далел қатъӣ. Моҳира гӯшуш шифонок кард, сари моҳӣ шифонок кард, устухони моҳӣ шифонок кард. Барои ҳамин моҳира бояд пок бихӯрен, ягон ному нишонаш намонам, хел ҳалш мекунем, меравам. Хай зинда бошед, иншоалло бо наворо мегирам ки Шӯҳратҷон қатъӣ. Зинда бошед.